ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. дар имо ба сабтон марҳамат рафт. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар пушти коллеҷи нав гуфтага аст. 5 солагида қарор дорад. опшин 5 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ тайёра ки 2 калидор, 1 гараҷи мошин, кухни, баня дар дуруни хона ҳаст. яъне ки ранги мисли секта дар дуруни хона, кухни, баняш дуруни хона да. гараж барои мошинмонӣ 2 калидор дорад. хоб, хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ дӯстони азиз, дарои пластикӣ ва трезаҳои пластикӣ мегӯяд ай масква заказ кати оварда часпонда мегӯяд. гирди хона бо семен блок маҳкам аст. хоб, осӯшам пасиян аст. аловхона ҳамаш аст бо як 600 дона дига мегӯяд семен блок адел аст ки инашам қатиш метиян бо як ҳамаз дига қум ва як ҳамаз дига шебен ҳам хали чизо ҳам дорад. хоб, дӯстони азиз, ҷои беҳтарин мегӯяд срочно фурӯхтан мешавад, мегӯяд бо нархи 268 000 сомонӣ. яъне хона бо бисёр шош метавонад, мегӯяд стенка, оина, 2 хали тапушка, чиям хали диван, стални ва устали чойхӯрӣ, ҳами хел пардаҳо ёш қатиш места. оилавӣ мегӯяд срочно москва мерем, мегӯяд ба ҳамин хотир мефурӯшем. агар ягон квартира бошад, мегӯяд аз ҳамин территорияи 5 солагӣ мегӯяд алиш мекунем барои ягон вақт, яъне ки хайр Тоҷикистон меҳмониш омадан шуд, ҳами хел барои истоданшоне ки оилавӣ мегӯяд москва мерем. хонара мегӯяд арзон фурӯхта се, мегӯяд 268 000 сомонӣ бо арзона мешавад. ба кадоми шумо ки маъқул аст 2 рақамошона ҳар душ кор мекунад, метавонед тамос гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён, рӯпайрӯи стадион қарор дорад ки ҷои беҳтарин аст ки ноҳияи Кушониён пеши стадиони Калонда. кадоме ки медонад ин чӣ мешавад, шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, районда қариб аст пеши стадион. заминашон 4 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагӣ аст ки хонаи ранги дуошона ки тагош падвали калон дорад ки бардони азиз, яъне ки барои ягон банка ҳама чӣ, яъне ки одам свободна медорад. хона бо пенеблок бо ҳамхали кард омода шудааст ки ҳуҷҷатҳои хона 100% 4 дархона аст. қариб 2 дархонаш тайёр аст ки барои зиндагӣ кардан 100% омода. 2 дархонаш ремонт карда ки дурунои хонаша мӯзи суратоша ҳишон метиҳем. гирди хона полни худ маҳкам аст. ҷои ошхона, баня, кухнишам бо барои аловхона хеле дар берунам ҳастай. ҷои хуб аст ки обсуда лаби роҳ аст, лаби роҳи калон аст. обсвечам аст. ҳуҷҷатҳои хона 100% бо нархи 265 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо арзон мешавад. вариантҳои алишӣ ҳам аст. ягон квартира аз шаҳри Бохтар бошад, мегӯяд болоиш пултия алиш мекунем, мегӯяд хай вариантҳои худтона бинед кадоме ки алиш мекунад. ина мара кадоми сумка 265 000 сомонӣ бо арзон мешавад. ҳама дару трезаҳош нав аст. хонаҳош уже 2таш тайёр аст. марҳама дигар рақамҳои маълумотош аз рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия аст. имо ба саб доранд, метавонед дигар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузорем ва ҳамин навори моро силкаша дар WhatsApp имотон падиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. замини фурӯшӣ назди ҳавлигии аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар пеши молбозори нав гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Ваҳдат пеши молбозори нав 5 сотиқ замин аст ки времека қадди фундаментҳои гирдаш рехтага аст ки бо иқа сангҳои калон дорад. ҷои суд аст ки одамо дар гирди ванаш полни худ зиндагӣ доранд. гирди хона битонаи заборош полни худ рехтага аст. ҳуҷҷатҳои хона 100% обсве дорад, яъне ки ҳамаш қоида аст, метавонед ки хонатона сар кунед. нархи замин мегӯяд 90 000 сомонӣ ки бадрон бо муомилаи хубам дорад. дар ин рақамошон имо WhatsApp пайваст доранд, номерошон кор мекунад ва имо WhatsApp пайваст доранд. ҳуҷҷатҳои замин 100% времика ва яъне гирдашам полни худ фундаментош рехтага. ба кадоми шумо аз территорияи ватан ҳамин хел даркор аст, марҳамат дигар маълумотша гирен. агар шумо дар махалли замин
квартира, мошин, хона, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, инам хел шумо метавонед ки сурат, маълумот, адрес, номери телефон ҳамаша рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкото нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо чизе ки дорем падиса кунед. раҳмат барои дастгиритон. замини фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар коммунизм гуфтага аст, ҷамоати деҳқон ариқ, аэропорти кӯҳна. кадоме ки нафаҳмед рақамошон аст, тамос гирифта мепурсед. ноҳияи Фархор, коммунизм, ҷамоати деҳқон ариқ, яъне ки аэропорти кӯҳна. 10 сотиқ замин аст ки бо фундаментош рехтагӣ аст. бардорем ки гирдаш полни худ фундаментош рехтагӣ маҳкам аст, яъне ки метавонед ки хонатона сар кунед. ҳуҷҷатҳои хона 100% фармони хона кардан аст. бо инам хел тайёра. ин суратҳои фундаментои пешинаша, яъне ки ҳозир уже фундаментош рехтагӣ тайёра. ин суратҳои пешинаша гирди ва нашда уже одамо зиндагӣ дорад. пеши хона кати об мегзарад. ҳуҷҷатҳои хона 100%. нархи замин 85 000 сомон. яке дӯстони азиз бо арзон муомилаи хубам дорад. рақамҳои мегафон лайф аст ва рақамҳои расия аст. инаи имо WhatsApp пайваст доранд. ҳар ду номерошон кор мекунад. ҳам мегафон лайф дорад дар ин номерош, инушда имо WhatsApp дорад. агар конкретна одамони харидор бошанд, мега арзон кадам метавем, марҳамат тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтааст, дар кӯчаи Борбад, доми 100. яъне ки шаҳри Душанбе адресош райони Фирдавсӣ, кӯчаи Борбад, доми 100 гуфтааст. дигар маълумотша нанавистам, бо дигарша хай пурсида мегирем. духонага квартира аст ки дар сеюми ошӯна қарор дорад. 60 квадрати метр. обсвет ҳаст. ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термис, кухни, гарнитур, стиральни машина, устали чойхӯрӣ, ҳамаш қоидаи ремонти замонавӣ кардагӣ аст. калидори дароз, ремонтҳои замонавӣ, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин. 60 квадрат ки даруни квартира хело калон даже сехонагам хоҳед мекунед. хоб дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ ки бо арзонам мешавад. мегӯяд кадоме мехоҳад рақамо мегафоншон навистагӣ аст. аз ҳамин рақамо бештар маълумотша гирем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав дар қишлоқи элокӣ гуфтага аст, ҷамоати ҷузӣ. ноҳияи шаҳри нав элокӣ, яъне қишлоқи элокӣ, ҷамоати ҷузӣ. ҳамин хел навистан, кадоме ки намефаҳмад бо хай пурсида мегирад. хонаи дуошона ҳисоб мехоҳад дӯстони азиз ки 6 сотиқ замин дорад ки 14 хонагӣ кардагӣ. хона чӣ хел дест? хона коробка аст ки сохтмонаш нопурра, яъне ки баъзе корош мондагӣ аст. шкатура, ҳамин хел кору мисол даруношон, яъне кам корои чӣ дора, сохтмонӣ дора, бо яъне ки маълумоти пурраша мегирен. нархи хона мега 130 000 сомонӣ гуфтаесем, бо арзон наметавад. дар дуруни хона мегад калидор, ошхона, ҳаммом мегад. дар дурунша мега ҷои сауна мехали кадагия мега. хай яъне проекти нав, яъне ки сохтмонша пурра накардиянд. 130 000 сомонӣ бо муомилам дорад. кадоми шумо мехаред? агар ягон вариант доред, рақамҳои тиселшон аст, марҳамат тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Синод ду гуфтага аст. соҳибшон тарафҳои Маякҳоус гуфтага аст. баъдрон ҳамин хел тараф. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад. 34 квадрати метр ки обсвет аст. ошхона, баня, кухни, термис дорад. дар пеши хона мегад бозорча аст, мегад ҳукумати налог, яъне ки налог аст ва супермаркет, масҷид, аптека, транспортҳои 2, 13, 16, 19, 10, 28 мегад мегузарад. дӯстони азиз, ҷои нағза мегад, яъне ки қатъи квартира мегад, кухни, гарнитур, яъне ки шифонер, ҳамин чизора қатъиш метиҳад, яъне ки бо бисёр чош қатъиш савдо мешавад. яъне ки хай квадрати хона камтар майдатар аст, духонага кадагиан аст. дигар маълумотша мегирем. бо нархи 260 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз камтари дигар муомилам дорад. не ки аз саҳар мега то соатҳои 8 бегоҳ мега занг занед, дигар вақт мега аз соати 8 шаб боло илтимос кардагӣ ки занг назананд. дӯстони азиз, бисёри баъд гап намезанед, кадомтон мехоҳед рақамҳошон навистага аст, марҳамат тамос гирем. шумо дам агар ман будам хали квартираҳои фурӯшӣ, замин, хона, мошин, мағоза, техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инам хел ранги нами баъдрош ман суратоша, маълумотоша, адрес, номери телефон ҳамаша рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламада мегузорем. лайкото нагузорем ва навори моро силкаша дар WhatsApp мо падлиса кунед.
хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аз сайбоҳадарон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. Дигар маълумотро нанависида дӯстони азиз, узри зиёд аз мо вобаста намекунад. хонаи фурӯши Арзонак аз территорияи Файзобод аст ки не ки кадом маҳалла кӯча ҷоша нагуфтиян, инаша аниқ када мегирем. 8 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ аст, якта калидор, якта ҳаммом дорад. Нашуд ҳоҷатхонааш агар чи нагуфтиян, хоб ду дар хона мегӯяд тайёра, якта калидор, якта ҳаммом дорад. хона навсохта охир ремонтуш кардагӣ аст, барои зиндагӣ мешавад. нархи хона бардорон 60,000 сомонӣ аст ки бо ягон сумига муомила мекунем. Мега ин дар кадом тарафи Файзобод аст, яъне ки хотон аниқ када мегирен. 8 сотиқ замин, ду дар хона, якта калидор ҳаммом дорад. номерошон тисел, агар ки шумо харидор бошед аз ҳамон тарафо, метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирен. агар шумо ягон дигар хел хонахар бошед, дар комментар нависед аз кадом территория ба шумо дар кор ҳастем. мо агар ки ёфтем, албатта ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат шумо лайкҳоро гузорем ва навори моро то охираш тамошо кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайбоҳадарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пеши корвон гуфтага аст соҳибшон. кадом кӯча, кадом даврозаша нагуфтиян, фақат шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, корвон навистиян, тамом. дохонага квартира аст ки дар дуюм ошуна қарор дорад, 44 квадрати метр. об свет ҳаст, ошхона, баня, кухни гардо, стирали машина хоб дорад ки дӯстони фақат дар хона мегӯяд як кондитсионер, телевизор нест мегӯяд, дигар ҳама чиш ҳаст. як кондитсионер, телевизор мегирем мегӯяд, дигар хона ҳама чи дорад мегӯяд, медарем зина ремонти замонавӣ кардагиа. ҳамаи шароитош ҳаст мегӯяд, ғайраи кондитсионер ва телевизор, дигар ҳама чи дорад. нархи квартира мегӯяд 240,000 сомонӣ аст ки бо арзон ам мешавад, яъне ки омада аз пеш бирем маққултон шед савдо мекунем. дохонага квартира дуюм ошина, 44 квадрати метр, райони Фирдавсӣ, яъне пеши корвон. номерошон мегафон аст, кор ме кадоми шумо ки маққул карда бошед, марамат занг занед. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аз сайбоҳадарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар территорияи ноҳияи Шоҳмансур гуфтага аст соҳибшон, инашам кадом кӯчаша нагуфтиянд. хоб хонаи дуошуна ҳисоб мехӯрад ки 3 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, кухни, ошхона дорад. дӯстони азиз, хонаи хуб аст ки ремонтш кардагӣ аст, кухни, баня дурун шуда ҳаст. тарафи Шоҳмансур каротогинс гуфтага аст бардони азиз, яъне ки хеле маълумот навистиянд. бо нархи 240,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо арзон ам мешавад. гирди хона маҳкам, давроза часпондагӣ аст, об свет мегӯяд дорад, срочно мегӯяд сум дар кор, ба ҳамин хотири фурӯш намондем, яъне ки хона мегӯяд нархаш арзон аст, 240,000 сомонӣ, ноҳияи Шоҳмансур, каротогинский баҳдурон. рақамош инаша мегафон аст, агар ки шумо харидор бошед, марамат тамос гирифта пурра маълумотоша фаҳмед. шумо давам хеле хонаҳои фурӯши арзона, қиматаи квартира, чизе ки набошад замина, метавонед ки сурат маълумот чароӣ кунед. мо дар видео оянда инам хел рекламада фурӯшда эълонда мегузорем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аз сайбоҳадарон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи ноҳияи Шоҳмансур гуфтага аст. инашам яъне ки территорияи аму район шуда ноҳияи Шоҳмансур, инашам дигар маълумот нест. обшим заминашон 4 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр, ки дуруни хона 50 квадрати метр мегӯяд, яъне ки хона мегӯяд ранги проекти европейски кардагӣ аст, яъне ки пеши хона мегӯяд хеле трезаи калон, ранги пластикӣ, ранги хонаҳои европейски нав кардагӣ замонавӣ, гирди хона маҳкам аст, полни, дуруни хона да ошхона, баняш ремонт кардагӣ, дуруни хонаҳо ремонти замонавӣ кардагӣ аст, гирди хона маҳкам, дар берунша бо ошхона, кухни, баня дорад. срочно мега мефурӯшад бо нархи 290,000 сомонӣ бародарон, бо арзон муомилаи хубам дорад. танҳо дар назди хона мегӯяд омада бинен, яъне муомилаи хуб мекунед, одамони харидори конкретна. ноҳияи Шоҳмансур, номерошон навистага аст, кадоми шумо мехаред, марамат тамос гиред. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аз сайбоҳадарон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки шаҳри Қурғонтепа, дар наздикии автовокзал гуфтага аст, маҳаллаи Малик Ғиёсов гуфтага, Ғиёсов аз тарафи роҳи Душанбе мешавад, мегӯяд аз вокзал мегӯяд то ҳамин хонара 3,5 километр роҳ аст. кӯчаи яъне ки маҳаллаи Малик Ғиёсов гуфтага аст, автовокзал да мегӯяд, қарибай лаби роҳи Қурған ва Душанбе мешавад. дигар маълумотша мегирем. 5 сотиқ замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, баня, кухни, ошхона дорад.
ягон квартира ам боша мега алишу мекина мега ҳуҷҷатҳои хонаамаш 100% хона мегад бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъминай ремонтҳои замонаи ошхона барния кухни рӯи ҳавлиша плитка чиндагааст ки ба дарахтҳои навониҳолам шундагаастай шаҳри бохтар наздики автовокзал ҳамин хел маълумот бо нархи 220 000 сомонӣ фурӯхта мешавад бо арзонам мешавад муомилаи хубам дорад кадоми шумо ки мехаред номерои вавилоншон инстаграм метавонед аз ҳамин рақамошон пурра маълумоташа гирен дӯстони азиз шумо дамагарам хали хонаҳои фурӯшии заминӣ ё ки замини холӣ квартира мошин мағоза техника чизе ки барои фурӯхтан бошад маҳрамат сурат маълумот ҷорӣ кунед мо рекламада мегузорем ин буд 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда.